Assalomu alaykum. Man Qosimov Abdunabiy mebошам. Дар ин дарс омӯзиши забони асосҳои барномасозии вебнетро давом медиҳем. Мавзӯи ҳафтуми мо бахшида мешавад ба барномарезӣ бо ёрии ҳодисаҳои ба мушак ва клавиатура вобаста, яъне ҳодисаҳои бо ёрии мушак ва клавиатура ба амал ояндаро дар ин дарс гуфта мегузарем. дар нақшаи дарс оиди ҳодисаҳои ба клавиатура вобаста ба ин дохил мешавад key press events arguments, key press, key down ва key up. акнун инҳо амалҳое ҳастанд ки ҳангоми пахши клавиатура ин ҳодисаҳо ба амал меоянд. яъне key press ин ҳангоми клавишаро пахш карда истодан, пресс карда истодан ба амал меояд. key дар инҷо клавиша ё ин ки символро дар назар дорад. key down бошад, вақте ки клавишаро пахш кардем, ҳодисаи key down кор мекунад ва клавишаро сар додем, ҳодисаи key up ба амал меояд. ҳодисаҳои ба мушак вобаста, яъне он ҳодисаҳое ки бо мушак кор мекунанд. Mouse events argument, ин яъне ки ҳодисаҳои arguments мешавад ҳодисаҳои маус муш аст. ҳодисаҳои бо муш мо дар компютер қисми таҷҳизоти беруна бо номи муш дорем ки ин муш ҳангоми мушро пахш кардан ҳодиса ба амал меояд. дасти рост, дасти чап, роликашро ба ҳаракат даровардан ва ғайра. инҳо ҳодисаҳои ба мушак вобаста. амали drag and drop низ мавҷуд аст. амали drag and drop ин амали гирумони объектҳо мебошад. drag drop, drag enter, drag leave ва drag over ва иловатан дар чорум қисм вобастакунии процедура ба процедураи дигар. хондан зарур аст. ду китоби ҳаминро шумо боз аз китоби Detail саҳифаҳои дар инҷо оварда шуда ва китоби Трусовро аз саҳифаҳои дар инҷо оварда шударо хонед, дониши худро сарқар диҳед. key down, key press ва key up ин ҳодисаҳо ҳангоми пахши клавиша ба амал меоянд. ин ҳодисаҳоро чӣ хел ба кор медарорем? мо ба таври амалӣ аз барномаи Visual Studio ман нишон медиҳам. барномаро ба кор омода мекунем. хоб сохтани проекти нав, албатта Visual Basic, барномаи Windows Formsро интихоб мекунем. инҷа кор бо ҳодисаҳо монда метавонем. кор бо ҳодисаҳо. хоб проекти навро сохта истодааст барнома. мана проекти нав сохтем ва дар проекти нави сохташуда акнун кор бо ҳодисаҳоро ман нишон медиҳам. акнун дар инҷо як элементи батон мемонад. элементи батон ва элементи як текст бокс. мана элементи текст бокс гузоштем. акнун мана амалҳои ҳодисаҳоро дар куҷо ба кор
даровардан мумкин аст. Мана яке аз он роҳҳо тугмаи свойстваро пахш мекунем ба пункти хосиятҳо, яъне ки свойстваҳо мегузарем ва дар ин ҷо як тугма мавҷуд аст, ки сабити ном дорад, сабити ин ҳодиса аст, яъне ба забони тоҷикӣ ҳодиса мешавад. ҳамин тугмаро пахш мекунем. ана ҳодисаҳои мана элементи форми яҳкум, ҳодисаҳои элементи форми яҳкум ба ҳамин ҷо пайдо шуд. мана ба ин ҷо пайдо шуд. акнун ба ин ҷо пайдо шуд. мо мана ҳодисаи клик, яъне ба ҳамин форма клик кардан, ҳодисаи дрэг дроп, дрэг ентер, формаи ҳодисаи форма клос шуданаш ё кей даун, мана кей пресс, кей апаш, ин ҳодисаҳое ки бо клавиша клавиатура вобастагӣ дорад. метавонем ба ҳамин ҷо кей даун, ҳодисаи кей даун монем, ё поёнтар ҳодисаҳои муш оварда мешавад. яъне мо маус даун, маус энтер, маус лив, ҳамин хел ҳодисаҳо истифода мешавад, ки мо ба ҳангоми истифодаи он маус даун, яъне мишкаро пахш кардем ба форма. ба ҳамин ҷо ду бор пахш мекунем, ҳодисаи муши форм яка маус даунаш пайдо шуд. ба ин ҷо пайдо шуд. акнун ба ҳамин ҷо код менависем. хуб, ба ҳамин ҳодиса коди зеринро менависем. дар месседж бокс хабар messagebox.show менависем, ки маус даун, яъне ки пахш клик бо пахши ё менависем пахши маус даун, мишкая пахшаш. ҳозир месанҷем. форма ба кор омода шуда истодааст. ана ба форма пахш карда мебинем. ана пахши маус даун, яъне ба форма чӣ шуд? мишка пахш кардем. акнун ҳамин хел барои ҳодисаҳои дигар метавонем ба текст бокс ҳамин ҳодисаҳоро пайдо кунем. мана элементи метавонем аз ин ҷо элементҳо, мана батон дорем, мо элементи батон, ҳодисаҳо барои элементи батон дар ин ҷо оварда шудааст. элементи форма, элементи текст бокс. ана ҳамин хел ҳар як элемент ҳодисаҳои худро доро мебошад. ҳамин хел кодро навишта рафтан мегирем. акнун чӣ хеле ки дидем, барои форм як ҳодисаҳои зерин дастрас будааст. ба таври амалӣ мо нигоҳ кардем ва истифода кардем. дар ин ҷо ба форма элемент гузошта шудааст, яъне мегӯем лейбл 1, лейбл 2. ба лейбл 1 мана форма яка кей даунаш, яъне ба форма пахш кунем, яъне ки ҳодисаи алт пахш шуда бошад мебарорад, пахш шудагӣ ё не, ё контрол аз клавиатура контрол алт, ё кей кодаш all минус, яъне ки минус пахш шудааст ё не, қимати ҳамун ҳолваи пахшшуда. кей кодаш мо аз клавиатура чиро пахш кунем, ҳамун элементро ба мо мебарорад ва ҳамун коди клавишаро низ ба ин ҷо мебарорад. кей пресс, ҳангоми пресс карда истодаам, пресс карда мисол мин ва ҳангоми пресс карда истодаам ҳамун элементи символи пахш кардаамро ба ин ҷо нишон медиҳам. мисол инҷо F3 пахш карда шудааст. коди ҳамин барнома чӣ хел аст? мана барои ҳодисаро ба кор даровардан
من نشان دادم که با فرم رو انتخاب کردیم و از فرم با حادثه کی داون کی پرس چه میگذاره من حاضر با نمود عملی نشان دادم. همین خیلی میگذاریم بعد کد زیرین رو مینویسیم در زبان ویژوال بیسیک. کد زیرین چی رو ifade میکنه، چی رو میفهمونه، معنای چی رو داره است. کد زیرین لیبل یک точка تکستش یعنی ال alt این خودش پیدا میشه، این سطر است، متن است و جمع میکنیم ای altش معنی ای این حادثه از اینجا تغییر بندی ای رو بینیم. در ویژوال بیسیک ما تغییر بنده رو با نام ای اعلام کرده نمیتونیم. سبب در اون است که این علاقه برای کار با حادثه استفاده میشه یا برای فرم. از همین سبب همون حادثه ایه altش alt پاشه точка to string همین alt پاش شدگی یا نه و وب CRLF این گزارش به سطر نو رو داره است. بعد با همین لیبل تکستش این خودی لیبل به می بخشد، بعدا لیبل تکستش جام تکستی زیرین با بالای همون جام کرده میشه. بعد با جام کنترل کی کدش همون کلاوشی که ما پاش کرده سودیم کد همون قیمتی همون و داتاش و ولیوی اون برآورده میشه. در اینجا باشد مثالی دیگر که برای کی پرس ها هنگامی پرس کرده ایستادن کلاوش استفاده بوده میشه. هنگامی پاش کردن ایستادن کلاوش همین حادثه استفاده بوده میشه. так маус даунаш ҳодисаҳои мушак маус даун, маус ентер, маус ҳовер, маус лив, маус мув ва маус ап. ин ҳангоми мисоли гирумон мо метавонем бозии зерин созем, бозии зеринро созем. аз ҳаминҷо рақамҳоро ба ҷойҳои муайян гузорем, ба ҷойҳои муайян гузорем. мисол 2 3 иваз карда, 3 бо 4 иваз карда. ҳамин хел як намуди бозӣ сохтан мумкин аст, бозии оддӣ. ва ҳар як ҳамин рақамҳоро аз ҷояш ҷумонидан он амали моро ҳисоб мекунад, ҷамъ мекунад ки чанд бор яъне попитка мегӯям, попитка шуда истодааст, ҳамаша инҷа ҳисоб мекунад. حالا 1 2 3 4 تا اون دمه که همه همین عددها از روی زیادشوی به ترتیب آورده شد و آفرین بعدی اون که عددها به ترتیب آورده می شود کلمه آفرین را به ما چاپ میکنند. حالا کد برنامه اون همین برنامه آورده شده نتیجه کد برنامه اون در اینجا آورده شده است. فرم لوادش به چنین می نویسیم. وقتی که فرم لواد شد یعنی ایکس ها مالا لیبل ها و قیمت هاش بخشیده می شود. بعدا فرم به ماوس داون است یعنی که میشکه پاش کنیم مالا و سنجیده می شود. ماوس مووش یعنی میشکه را هنگامی حرکت دادن در همون المنت فرم چی حادثه بشود و ماوس اپ است میشکه را وقتی که سر دادیم می سنجد که همینها لیبل ها همش از روی ترتیب شده است، نخل شده است یا نه شود آفرین با ما میبرد. معنی عملی گیرومان در ویژوال بیسیک حادثه های مشترک در وقت عملی گیرومان درگ انتر در وقت گذراندن به داخل المنتی داروکنی آرگومنت خیلی درگ ایونس آرگومنت درگ اوور در وقت کورسور مشترک در داخل المنتی داروکنی آرگومنت خیلی درگ ایونس آرگومنت درگ دراپ بعد اتمام عمل آرگومنت خیلی درگ لیو در وقت برآمدن از سرحدی المنتی داروکنی می باشد. وابسته کنی پروسیدور با پروسیدوری دیگر handlers with events and handlers event.
ана масъалаҳо барои кор бо процедураҳо масъалаҳо оварда шуда истодааст. Дар ин ҷо қиматҳои тағйирёбандаи ба мо нишон дода истодаанд, ки аз кадом қиматҳо иборат шуда метавонад. Ин масъалаҳоро дар баъди тамошои видео, яъне шумо метавонед ҳамин масъалаҳоро мустақилона ҳал кунед. ин масъалаҳо барои ҳалли мустақилонаи шумоён азизон барои яъне мустақилона ҳал кардан мебошад. Ин буд мавзӯи ҳафтуми мо, ҳодисаҳои мушак ва